Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз чанд ахборотҳои нав ҷамъоварӣ кардем ки ба шумо пешниҳод мекунем то охири видео тамошо кунед, то аз ахборотҳои нав шуморам огоҳ бошед. Ва ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам: касое ки мехоҳанд шахсан мара дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепит кардагиаст, ҳамун силка бидроен, номери телефонтона бизанен ва регистратсия кунен. ӯ силкаи сарпарасти мо Пари-матч аст. вақте ки регистратсия карден, соҳиби 30 сомон бонус мешен. дар комментария силка закрепит кардагиаст. аввалин ахбороти мо оиди дар вилояти Суғд барои маҳбусони авфшуда ҷойи корӣ фароҳам меоранд. чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, дар ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон президент муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонуни авфа имзо кард ва дар вилояти Суғд ҳар як шахсияте ки авф шиду аз зиндон озод шид, барои ӯ шахсиятҳо ҷойи кор таъмин мекунанд. ин ҳанӯз рӯйхати ниҳоӣ нест ва эҳтимол то поёни соли ҷорӣ шумораи тағйир ёбад. идораҳои шуғли аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳо ба ҳар як нафари онҳо барои бо шуғл ё касбомӯзӣ ва ё кӯмакпулӣ бархурдор шуданашон корбарӣ мекунанд. масъулини идораи шуғли аҳолӣ дар Суғд мегӯяд, ҷойи корӣ барои ашхоси бекор дар заминаи соҳаҳои хоҷагии манзилию коммуналӣ, роҳсозӣ, хизматрасонии нақлиёт ва ба ин монанд идораҳо фароҳам оварда мешаванд, ки аз 400 то 1600 сомонӣ маош доранд. яъне ки дар ҷойҳое ки мо номбар кардем, махсус дар заминҳои соҳаҳои хоҷагии манзилӣ, коммуналӣ, роҳсозӣ ва хизматрасониҳои нақлиётӣ, ҳар як шахсияте ки кор медрояд ва ба кор таъминш мекунанд, музди маошаш аз 400 сомон то 1600 сомона дар бар мегирад. ин корҳо барои шахсиятҳоеанд ки аз зиндон озод шудану авф шиданд. ахбороти дигар оиди дар Федератсияи Россия гирифтани шаҳрвандӣ барои донишҷӯёни хориҷӣ осон мешавад. дар Федератсияи Россия хатмкунандагони хориҷии мактабҳои Русия метавонанд ба таври содда соҳиби шиносномаи русӣ шаванд. дар бораи равишҳои нав дар татбиқи сиёсати муҳоҷират, муовини аввали вазири корҳои дохилии Федератсияи Россия генерал-полковник Александр хабар додааст: хориҷиёне ки ба категорияҳои афзалиятнокии хатмкунандагон тааллуқ доранд, метавонанд ба тартиби соддаи гирифтани шаҳрвандии Русия умед банданд, гуфт Александр. афзун бар ин, ислоҳоти сиёсати муҳоҷират ба тартиботи ҷалби хориҷиён ба кор низ таъсир мерасонад. вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод мекунад ки феҳристи корфармоён ки қувваи кории хориҷиро ҷалб мекунанд тартиб дода шавад ва иҷозатномаҳои коғазӣ бо сабти электронӣ иваз карда шаванд. яъне ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия қарор дорад ва таҳсил мекунаву донишҷӯ мебошад, пас аз буд кардани ана ҳамон донишгоҳ барои ӯ шахсият гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия осон мебошад. ва ногуфта намонад ки барои дастрас кардани шаҳрвандии Россия яке аз роҳҳои осон гирифтани шаҳрвандӣ диплом доштани донишгоҳи Федератсияи Россия мебошад. яъне шахсиятҳое ки дипломи Россияро доранд ё ки айни ҳол таҳсил дорану донишгоҳи Россияро буд мекунанд, ӯво метавонанд ки бе ягон монеагӣ ба роҳи осон шаҳрвандии Россияро соҳиб шаванд. тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. дар канали мо обуна шидана ҳатман фаромӯш накунед ва ягон саволи дигар дошта бошед, метавонед ки дар комментария бинависонед ё ки дар Инстаграм саволҳои худтон ҳамроҳӣ кунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.